Ҳозир шумо қати якҷоя картаи российский қати между собой вай мекунем, рубля ба юан обмен мекунем. Яъне картаи российский Union Pay ранги ма получать мекунем. Ина, чӣ хеле ки дидастен, картаи мо уже 29 юан дора ва 1000 рубли дигар дора. Барои шумо нишон додаистам. Медроем обмен между счетами, дидастен? Вот, ана ҳамуҷо медроем ва дар иҷа ина рубль истодай, «Куда зачислять» нависондагиа, стрелкачара зер мекунем. Вақте ки стрелкачара зер мекунем, дар иҷа ина Union Pay баромад, «Ознакомиться», «Понятно». Мо бояд «Понятно» зер кунем. Дар иҷа нархи ҳами банк пултона иваз мекуна, юантона. Метонен як бор бисанҷен, никаких там процентов нету. Ина, дидестен? Ай ҳозир ман шумода нишон метиҳам, ай 1000 рубл чанд пул обмен мешавад. Продолжить мекунем, дальше продолжить мекунем ва обязательно ҳар як нуқта, вергулша дар экран нигоҳ кунед. Ина, иҷа «Обмен валюты» нависондагия, диден? 1000 рубли ма 83 юан 96, намедонам, копейки тама мешава, бигем ки 94 плюс минус. Вот, и дар иҷа мо гузарондем, ина, обмен валюта шид. Шумо метавонед, ки ҳамин хел ай Хитой боротона бе ягон комиссия харид кунед.